салом дӯстон, ПСЖ бешубҳа сегонаи беҳтарини ҷаҳонро дар футбол дорад ки таҷрибаи калони бозиро доранд, вале ПСЖ ҳеҷ гоҳ қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо нахоҳад шуд. Новбаста аз ҳайати қавию бозингарони номдор, ПСЖ боре ҳам дар мусобиқаҳои аврупоӣ мисли як даста бозӣ намекунад. Агар ягон мухлиси дастаи ПСЖ ҳоло тамошо дошта бошаду ғазабе шуда бошад, нафаси чуқур кашида то охир бинед ки чаро дастаатон қаҳрамон намешудааст ва дар охир бо мо розӣ хоҳед шуд. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Yagex сарпарасти эҳсосоти футболӣ. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мушкили аввал ин пароканда будани фазои дохилӣ мебошад. Инро чизе мехоҳед номонед, вале ПСЖ вақте ки бозии муҳиме барояш шавад, худро гум мекунад. имсол муқобили Бавария ва соли қаблӣ муқобили Реал Мадрид ва муҳимтарин бозии муқобили Бавария дар финали соли 2020 дида будем. ҳамаи он бозиҳое ки аҳамияти калон доштанд бо нокомӣ ҷамъбаст шуданд. Масалан, ҳамон финали Лигаи Қаҳрамонҳо муқобили Бавария метавонист бо бозии зебо ҷамъбаст шавад, вале ин чиз рух надод. Бозингарони калидӣ ва ҳайат куллан бозии бад нишон доданд ва Бавария аз ин фурсатҳо баръало истифода бурд. агар масъалаҳои имрӯзаро гӯям, пас дар гурӯҳ ҷои дуюм гирифтану голҳои даста боз аз заифиашон нишона аст. ҳамеша хуб оғоз мекунанд ва баъд ноком мешаванд. ягон даста бо ин гуна фазои дохилӣ қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо намешавад, зеро нақшаҳои асосӣ амалӣ намешаванд. ҷамъ овардани бозингарони муҳим мисли Месси, Мбаппе, Неймар ва Рамос ҳам кӯмаке накарда истодааст. бале дӯстон, номҳое ки гирифтем дар ҳақиқат беҳтаринанд, вале ба танҳоӣ ва алоҳидагӣ кор пеш намеравад. онҳо хубанд, вале ба даста дар ҳолатҳои зарурӣ кӯмак кардан наметавонанд. оқибат таъсир ба кулли даста мерасад. вақте фишор дар бозӣ бошад, бояд ҳатман ҳамлагарон низ кӯмак расонанд. мо ин чизро дар Реал Мадрид, Барселона, Бавария, Сити, хулас ҳама ҷо мебинем, вале дар ПСЖ ин чиз нест. гап сари ҳамин ки дар Лигаи Чемпионҳо даста ҳамеша идораи бозиро намегирад. вақте бозӣ муҳим аст, бояд ҳар як бозингар даставӣ бозиро баромонад ки фишорро тоборанд. ана ҳамин чизҳо дар дастаи парижӣ намерасад. ҳамлагаронаш ситораҳо ҳастанд ва касе дух намекунад ки ба қафо биёгӯяд онҳоро. дар асл мураббӣ ҳам вазифаи калон дорад, вале он чиз фоида наварда истодааст. аз замони сабукдӯш кардани беҳтарин мураббие ки ПСЖ дошт, Томас Тухел, нафаре ки бори аввал онҳоро ба финали Лигаи Чемпионҳо баровард, даста ба қудрати қаблиаш барнагаштааст. онҳо Почетиниро оварданд, нафаре ки ягон ҷоме дар фаъолияташ надорад. ба ин ҳам нигоҳ накарда ҳама мунтазир буданд ки дар Аврупо қаҳрамон мешаванд, вале боз корҳо барор нагирифт. кори онҳо дар плей-офф бебарор шуд, вақте Реал торуморашон кард. хулоса онҳо сармураббиро барканор карданд ва шоҳи Лигаи Қаҳрамонҳо Зинедин Зиданро бояд даъват мекарданд ки боз муваффақ нашуданд. шояд фикр кунед ки Зизу ҳоло ҳам бекор аст ва мехоҳад дастаро ба дӯш гирад. дастаеро аз давлати худаш ки мухлисони зиёд дорад. мо низ фикр мекунем ки барои Зидан ин мотиватсияи калон мешавад, то ин ки аз худ боз дар майдонҳои аврупоӣ ном барорад. ин ҳама чиз имкони амалишавӣ дошт, вале даста ба ҷои ӯ Галтеро ба вазифа таъин кард. мо наметавонем гӯем ки Галте сармураббии бад аст. ӯ бо Лил соли 2021 қаҳрамони Фаронса шуда буд. вале бозӣ кардан дар Лигаи Чемпионҳо сабку усули худро дорад ки Зизу хуб онро омӯхтааст. овардани ӯ бурди калоне ба даста мешуд, вале мушкилиҳои ба мо номаълум дар байн пайдо шуданд. идораи ҳуҷраи либосивазкунӣ кори осон нест. ба ҳамин хотир сармураббӣ шудани шахсони бонуфуз сабаб мешавад ки ҳама ӯро эҳтиром кунанд, яъне сархам гӯш кунанд. идораи даста аз ҷониби Тухел ва Почетино бебарор буданд ва ба назар чунин мерасад ки Галте низ ин мушкилиро нишон дода истодааст. дар ҳайати ПСЖ аз соли 2006 инҷониб номҳои бузург зиёд буданд. фазои хуб дар даста фароҳам кардан вазифаи калони мураббӣ ба ҳисоб меравад. дар ёд доред вақте Кавани ва Неймар барои иҷрои пеналти ҷанг карда буданд. баъди солҳо боз ҳамин мушкилӣ дар даста боқӣ мондааст. ситораи ҷавони даста Мбаппе нафаре шудааст ки кӣ будану кӣ рафтанро аз даста ҳаллу фасл мекардааст. ин то куҷо ҳақиқат дорад маълум нест, вале бадтарин ҳолати даставӣ ба ҳисоб меравад. ҷангу хархашаҳо дар дохили даста зиёд ба вуқӯъ меоянд. ин дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ борҳо нашр шуда буд, вақте бо қувваи физикӣ бозингарон хархаша мекарданд. чӣ хел даста бо ин вазъият ба ҳадафҳои худ мерасидааст? ягон фикр доред?
боз кадом мушкилиё садди роҳи қаҳрамонии PSG мешавад? ҳатман дар комментария қайд кунед ва пайгири мо бимонед. хайр дӯстон.